дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон зери роҳбарии мутахассиси хорватӣ Петр Шекл машқҳои дастаҷамъии худро баҳри иштирок дар марҳилаи ниҳоии Ҷоми Осиё 2023 дар шаҳри Дубай, Амороти Муттаҳидаи Арабидома дода истодааст. Тими миллӣ 16 декабр ба Дубай рафта буд ва давоми 6 рӯз аст ки машқҳо дар Дубас, дар Толор ва дар майдон ҷараён доранд. Дар рӯзи тамринҳо се легионер Манушер Сафаров, Парвезҷон Умарбоев ва Комрон Турсунов ба ҳайат ҳамроҳ шуданд. Бо сабаби сармохӯрдагӣ Умарбоев тамрини аввалро аз даст дод ва ҳамчунин дарвозабони даста Рустам Ятимов бо сабаби ҷароҳати кӯчак дар алоҳидагии тамринро идома дода истодааст. Шаҳром Самиев низ баъди барқароршавӣ ба машқҳои дастаҷамъӣ ҷалб гардид. Дар умум Петр Шекл ба тими миллӣ ба ин тамринҳои дастаҷамъӣ 22 бозигарро даъват кардааст. Тими миллӣ то 27 декабр дар шаҳри Дубай тамрин мекунад ва баъдан миллипӯшони мо озими пойтахти Аморот шаҳри Абудаби шуда то 7 январ ҷамъомади дуюми тамрини худро доир хоҳанд кард. баъдан 8 январ тими мунтахаб барои ширкат дар қисми ниҳоии чемпионати Осиё ба Қатар сафар хоҳад кард. бояд гуфт ки марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё аз 12 январ то 10 феврал идома намуда, тими миллии Тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳӣ 13 январ бо Чин, 17 бо Қатар ва 22 январ бо Лубнон рақобат хоҳад кард. Yakasa Tojikistan!